Зани, ака? Анам хеле гап зани. Вақте ки коргар рӯи хуш додӣ, чори сарат мебурояд. Фикр кардӣ, ки ту хеле гап мезанӣ? Мо коргари туем, ғуломи ту не. Як бор ҷумлаи монда набошен ай даҳанат набуромад. Чанд қай кор мекунем, ҷон мекунем, бо норозӣ. Аслан ту чӣ фикр мекунӣ? Мо саг бори ҷон бикунем, ту бисёртар пул кор кунӣ? Мо агар медонистем, тоҷики худмон иқа зулм мекуна, як сония дар инҷа наместодем. Аслан ман ба ӯ хотир иҷа тоқат мекунам, ки намехоҳам соҳиби квартирам барои як рӯз дер кардани суми хонаш дари хонаи маро тахтақ кунад. Тоқат барои ӯ мекунам, ки намехоҳам падару модари ман дар Тоҷикистон гушнаву ташна хоб кунад. Агар коргарат намебудам, ай ҳаминҷа зиндат намебуромад. Эй, чӣ истодай мара нигоҳ карда? Ҳозир ҷамъш мекунем, ака. Ғариби мулки мардум, бубин бо ранги зардум, ҷудо аз ватану аз очаҷон мегардам.